Чӣ хушрӯ барф задаиста. Тамошобинони гиромӣ, Россия нав зимистони ба зеб даромадаиста якон. Тоҷикистонам ҳамхе барф мезада боша. Чӣ хушрӯ. Боби бозии кӯдакҳои айда ози. Кани бошанд ки барфбозӣ кунанд. Тоҷикистон бахе барфа хоб медидагистӣ. Чӣ хел базеб. Хуб, тамошобинони гиромӣ, ман хона баромадам. Имрӯз ҳамаи кору борое карда шудам. Саҳар кати Сиёвуш, кати Нилуфар, Нилуфар садик рафт, Сиёвуш хонаи очамшон рафта. Имрӯз рӯзи ҷумъа. Ҷумъа, шанбе, якшанбе мо хонаи очамшон даем ва ай рӯзи душанбе баъд хона ман саҳар кати ҳама кору борое карда шудам. Ва ҳозир гуфтам пеши хуштоману мерам, баъд хонаи очамшон мерам. Анам хел берун ҳавом хел хунук ки рости саҳар кати хестам камтар мазза нест гӯям, барои овозам камтар гирифтагӣ. Хуб, тамошобинони гиромӣ, ман шудам, ак хона рафтистам, соати 1 шуд, аниқтараш соати 1 гузашта гӯям. Ҳозир тез давида давида рафтам дар кор. Сиёвушала чиқа гиря кардагист. Пиёда мерам то хона, барои он ки оқад дурам неста гӯям. Ана ҳамихел. Ай, худо ба шукр, берун ҳаво хеле мулоим шуда, ҳаво нағз шуда гӯям. Берун чӣ хел борон задестай. Хайрият, ман омада расидам, баъд борон сар карда. Берунам хел борон, ҳавои тоза ва хушрӯй, хел ҳаво хунук аст, баъд ях нестай гӯй ки ях, ҳаво мулоим. Адарати очамшон. Болои очамшон. Ман ай гул ман дорам, очамшон бурдан. Очам мегӯям ки ман гулам гирифта бар. Инаша бинан аҳволаша. Инаша бинан. Что тут? Что тут? Илюш. Кани? Рафтем ака. Мо куҷо рафтестем? Куҷо мерем? Бозор пеши кӣ мерӣ? Да, ис рафтем. Мана ис тез рафтем ва мусоркада бисёри бад раҳ мегардӣ. Худо, ҳама чи Нилуфарда интересный, да. Дина баъди борон ҳаво ҳам хел хушрӯ. Ҳозир бобоша гуфтем ки Сиёвушка тишинен шумо, мо бозор пеши момош равем гуфтем. Кани прыг прыг кунад? Хоп, молодец. Хоп. Да. Ну лужа нарави бо. Ту не, шумо. Да. Лоя зер накунем бо. Да. Ман инҷа лужа нест, пластилин нест, онҷа лой лой. Да. Ман инҷа мактабе ки аз синфи 7 то синфи 11 ман хондам, гимназияи 2. Анҷа дарвоза дошт, дарвозаша маҳкам кардем. Рафтем. На ғалтен оп оп. Гимназия 2. Да, красиво. Да. Описанный домик. Домик, ага. Это описанный Домик кард. Рафтем. Мана инҷа Шанбе бозор, одамо инҷода харид кардастанд. Инҷа стройка рафтеста, гуфтанд, ки инҷа автодром мекунем. Бинам, чӣ хел. Красиво. Да, инҷа истам, тра сурат гирам. Да, мо рафтестем, ака. Инҷа Биё, вай тараф кати равем, вай тараф. Да, такси мерад вай тараф. Тараф равем, бинем, кани чӣ фурӯхтаистанд. Да. Инҷа озира обаш қоқ кардиян. Что? Нест, об нест инҷа, рафтем. Инҷа бин. Дастошо ях карда, дастошо кисашта зад, рафтем. Чие унҷода? Мостика, рафтем. Хуб, тамошобинони гиромӣ, бисёриҳо пурсиданд, ки шумо гелоя ай куҷо хариден, чанд сум хариден ва чӣ хел истифода мебарен, чӣ хел, ай номошон чия гуфта, саволҳо бисёр буданд. Ва ман хостам, ки ҳамин влогда шумода нишон диҳам. Ва альгинатный маска низ пурсиданд, ки чӣ хел аст. Ана ҳамин хел ҳаст. Ин 1 килогаш ҳастай, ай ҳама калонаш, ва ҳастай бо камтарош гӯем. Ба ман беҳад маъқула ин маска. Ман ина якум бор истифода бурдаистам. Ман ягон бор пеш ина истифода намебурдам. Беҳад нағзай гӯем. Ин барои доғи рӯя тоза кардан ҳасте, бо чанд намуди дигараш ҳасте, барои дигар чизо гӯем. Ва пеш аз ин, пеш аз маска кардан, ман ҳама вақт мана ин геля истифода мебарам. Рости гап, номаша намедонам. Мана бинен, чӣ хел ҳаст. Лекин ин геля ман қимат харидам, 1300 сум ё 1400 рубл харидагӣ будамша, лекин беҳад нағзай, ман истифода мебарам гӯем. Ман боз ман ина низ ман истифода мебарам. Ман ина танҳо тобистонда истифода мебарам. Бинед, аллакай чӣ қадараш монда, тамом. Ман ина тез тез истифода мебарам тобистон, дар як рӯз ҳатто ду се бор низ ман мемолам айн гел, лекин он қадар манда маъқул нестай. Барои ҳамин ман тез истифодааш мебарам, ки то ки тамом шавад. Ман зимистонда истифода намебарам уқа, умуман гӯем, фақат тобистонда. Рӯзое ки ҳаво беҳад гарм ҳастай, ман ҳамин геля мемолам, беҳад хубай. Ҳамо вақте ки рӯи одам метаспад, ҳаво гарм ҳастай, ин геля мемолӣ, аҷоибот зурай, анами хел. Ва ман ин креме ки ман истифода мебарам, манда маъқул нестай гӯем. Ази ман шумода нишон медиҳам кушода. Мана ин ҳам хеле креми сабсафед ҳастай. Чӣ хеле ки мебинед, ман уқа истифода бурдагӣ нестамша. Чӣ хел гӯям шумода, як намуди дига ман сабзаша гирифтагӣ будам, ана вай зур буд, не ки ман шумода нишон дода будам ва баъд гуфтам, ки ман ин намудаша гирифтагӣ ҳастам. Ман ҳамаи ин чизое ки харидам, ман шумода нишон додагӣ будам, видеош ҳастай. Лекин вай манда маъқул шуда буд, инаш не. Ин крем медонед, чӣ хел ҳастай? Дарунаш блёстки дорад ва вақте ки рӯда мемолӣ, хел рӯи одамам хеле равғанин меистад, беҳад безебай. Ва ман ин крема низ боз харидагӣ ҳастам. Ман ин крем дар ҳақиқат зурай. Чӣ хеле ки мебинед, ин ҳам калону аллакай тагашта и қагаш мондагӣ ҳасте, тамом. Аз сабабе ки буш манда маъқул нашуд, барои ҳамин ман дигар намудаша харидагӣ ҳастам. Ҳоли вай кушодагӣ нестам ман. Ин агар ки то аввалои баҳора агар ки барад, агар баъд ман фақат ин гелоя истифода мебарам, уқа крем истифода намебарам. Барои ҳамин зимистонда баъд вая мекушоям. Ана ин бошад, хел нест. Ин ҳам хел рӯда мемолӣ, умуман рӯд равғанин неста, ягон қатра гӯем, намегӯӣ, ки крем молидагӣ ҳастӣ. А ин крема мемолӣ, ҳама хел рӯд пури равған, ҳам хел равғанин меистад. Барои ҳамин ман да он қадар маъқул нашудак. Ман ҳаракат мекунам, ки шабда бисёртар истифода барам ва ҳам барои рӯ, даст, поча истифода барам гӯем, то ки тамошо. Ҳоли бинен, ҳолиам хелаш истода, барое ки ин бисёртар истифода мешавад. Ва боз ман ин гел алоэ, ки ба ман беҳад маъқул ҳаста, беҳад зӯрай гӯем. Ман бисёртар тобистонда истифода мебарам. Ин гель алоэ ман ҳам худам мемолам ва ҳам Нилюфарда низ мемолам. Вақте ки ҳаво беҳад гарм мешавад, таспон мешавад, рӯҳҳои одам субсурх мешавад ва ман ҳамин гела мемолам. Ба ман маъқул, ҳам буш хушрӯҳай, ҳам худи гель низ нағз ҳастай. Ана хел вақте ки, чӣ хел гӯям, аз ҳадди баъд берун мебирои, офтоб сӯзонда агар гарди, агар рӯд субсурх мешавад. Вақте ки ин гели алоэ моли, агар ҳамон рӯд, чӣ хел гӯм, доғ намешавад, аз ҳадди баъд сибсиёҳ намешавад ва ҳатто пӯсти рӯи одама низ хушк намекунонад. Агар ки ҳамин офтобда бисёр, офтоби сӯзонда бисёр гардед, агар пӯсти одама месӯзонад, мерезонад, баъд доғ мешавад рӯи одамда. А ин гель алоэ намемонад ҳам хел кардан гӯем. Ана хел, тамошобинони гиромӣ, комментарияда нависен боз саволҳотона. Бо агар ки дар бораи дигар чизое, ки ман истифода мебарам, хоҳед, ҳатман нишон медиҳам. Ман бисёр чизҳо харидагӣ будам, то ҳол истифода бурдестам ва нагуфтамтона, ки кадомаш хуб ҳаст, кадомаш хуб нестай. Ана мехел, тамошобинони гиромӣ.